меҳмони барномаи мо новаст аз он ки дар оилаи санъаткор ба дунё омадааст, ӯ риштаи варзиши муҳорибаи омехтаро интихоб кардааст ва имрӯз ситораи ин ришта аст. Ва хушомадед мегӯям Нуриалло Муродов. Нуриалло, ба барномаи мо ба Азия Плюс хуш омадӣ. Салом алейкум Мамадай. Хеле хурсанд ҳастам ки ба ҳаминҷо маро файрод кардед. имрӯз оҳиста эст карда истодаe ки ту ҳам ситора шуда истодаe. Амин. шинохта шудан чӣ хел аст? Рости гап, хурдсолӣ мехостам ки медидам падарамро ва бобоямро чӣ хел одамои бузург ҳастанд ва мехостам ки бо мисли ҳамуно як марди ҷавонмарди бузург шавам ва худо хоҳад ҳамихе дидосам ки шудост оста ва умед дорам ки дар сину соли 22-23 манро ҳатто на танҳо Осиё ва ҳам ҷаҳон шинохта мекунад. Худам хеле боварӣ дорам ва медонам ки як рӯз не ҳамин чиз мешавад. мақсадҳои ту, орзуҳои ту амалӣ мешаванд. Ана ин боварӣ инсонро доимо муваффақ гардонидааст. Тамоме агар ки олимони ҷаҳониро фалсафашонро омӯзем, мегӯянд ки сирри асосии ана ҳамин муваффақшудагон нобаст аз он ки мардум чӣ мегӯянд, чӣ намегӯянд, ба худ боварӣ доштану ба пеш ҳаракат карда рафтан. Ту мисол дар муҳите калон шудӣ ки мисол ҳама дӯстдори ту буданд, ҳама мисол чӣ мегӯянд эркаву аъло калом мекунанд, мисол мехоҳанд ки ту азоб нагашӣ, душворӣ набинӣ. Мисол ту эҳсос мекунӣ ки фарзанди як ситораи эстрада ҳастӣ? бале, аз хурдсолӣ ин чизро ҳис мекардам, барое ки ки ҷое намерафтам, ҳама шинохта мекарданд аз пушти ки писари Ҷонибек Муродов, набераи устод Ҷурабек Муродов ҳастам. Хеле хурсанд мешудам аз пушти ҳамину, не ки худам фақат мехостам ки одамо манро ҳамчун варзишгари беҳтарин шиносанд ва боварӣ дорам ки бо оянда манро мешиносанд ҳамчун ранги боец UFC. цели ман ҳамин аст, боеци UFC шудан, агар насиба бошад пояси UFC гирифтан ва мехоҳам ки аз мобайни оилаи мо якта спортсмени беҳтарин дар кишвараму Тоҷикистон барояд. ҳаракат кардастем. беҳтарин. ба сурудхонӣ ягон бор ҳаракат накардӣ? Ягон бор суруд хондӣ? рости гап чихе ки писари Ҷонибек Муродов, набераи устод Ҷурабек Муродов, ҳарду ҳам ситораҳо набераашон соҳаи муҳориба, умуман самти муҳориба, ҷанг, инқадар душвориро барои худаш интихоб кардааст. азизони дилида, агар дар майдон бинед чӣ қадар муштҳои пурзур, чӣ хел мегӯянд ударҳои бақувват дорад Нуриалло, ва мумкин дар ҳайрат монед ки нахоҳад ҳамин бача писари Ҷонибек Муродов боец шуда бошад. ҳамин саволро бисёриҳо медиҳанд. акнун ман пурсиданӣ ки ту ҳаракат мекардӣ ки ман суруд хонӣ ту ҳам? як бор ёдам баъз. дуруд шунавандаҳои азиз, шумо бахайр бошад. умедворам ки ҳамроҳи мо ҳастед. Я дежурная по городу. ё синфи 6 будам, ё синфи 7 будам ва муаллими суруд омад, гуфт ки охири сол ба суруд мехонӣ. ман гаштам гуфтам ки ман суруд хонда наметавонам. Не, гуфтам ки ту мехонӣ, ту чӣ хел хонда наметавонӣ, ту падарат Ҷонибек Муродов, набераи устод Ҷурабек Муродов ҳамихе гуфтану хай гуфтам як попробовать мекунам да. ва ба студия рафтам, рости гап, ба студия рафтам хондаму гуфтам лучи ман дига лаебиё. Рости гап наведонам ки нимаё это ҳамин чиз нест манба. Ва ҳамихе шуд. Тамома овозат нафурмад. Овоз нарафт вообще.
овоз нашуд. چه خیلی شوق و حواسات در محاربه اومیخته پیدا شد؟ تو اول در کجا تمرین میکردی؟ از چند سالگی آغاز کردی؟ ман сину соли хурдим ба аз сину соли 9 солагим то 11-12 футбол машқ мекардам ва баъди футбол барое ки чӣ ҳаст ҳамин бачаҳои ёш ҷанг бисёр мешаванд дар кӯчо бисёр одамо мебиёнд ҳамхел ҳолатҳо мешавад ки ту дар берун ҷанг мешӣ ё ки чӣ гум ягон кас мебиёд сини ту разбор мекунад ва ҳамон вақтҳо ҷавоб гуфта наметонистам. Хеле метарсидам аз ҷанг. Метарсидам ҷанг кунам. Ва як рӯз фикр кардам, гуфтам ки ман бояд рафта машқ кунаму тонам ки аз пушти худам тонам ягон каса ки биёд ман ба гап занад тонам ҷавоб додам. Ва дар сину соли 12 солагиам ба кикбоксинг рафтам машқ. Як сол 2 сол машқ мекардаму не ки хеле бадам сахт не. Ва дар сину соли 14 солагим ММА-ро дӯст доштам хеле. Тамошо мекардам ва ба ҳамин машғул шудаму ҳар рӯз машқ мекардам, ҳар рӯз ҳамин орзум калон мешуд ки ҳамин ба қуллаҳои баланд расам. Бисёри одамо мегуфтанд намешад, ту аз оилаи санъаткоро ҳастӣ, ин чиз барои ту нест. Не ки ман ҳеҷ вақт рӯафтода намешудам, ба худам боварӣ доштам. Саҳар бега машқ мекардам ва ина чизе ки мо мебинем, худо ба шукр, аз пушти бовариам, аз пушти меҳнатам чемпиони Осиё гаштам, чемпиони республика, чандкарта чемпиони Амрико. Ва ин ҳамаш аз пушти меҳнат ва боварӣ. Вақте ки ту ба худат боварӣ надорӣ, ту ҳеҷ вақт ба қуллаҳои баланд расида наметавонӣ. بهترین ما فخر میکنیم که امروز از تاجیکستانی ما از یک اویلایی که ما میشناختیم همچون هنرمندانی اصیل یک نفر برآمده است که مقصدش پرچم تاجیکستان رو در UFC بلند برداشتن است و این نیت بزرگ او بود و علاقه زینه به زینه به دستاوردهای بزرگ رسیده ایستاده است و از نام مخلصان کاکوبی ها برای نوری الله مرادف. خیلی خوشحال هستم. نوری الله محاربه اولینت رو در یاد داری؟ در کجا بود؟ همون کمربند اولینه که تو به دست آوردی چه خیلی احساسات داشتی همون وقت؟ یادم با هست یکم محاربه که من برآمده بودم، حتی وای با غالبیت نگذاشته بود، وای محاربه من بوی داده بودم. یادم با هست سن سالی 14 سالگیم به برآمد کرده بودم. تیار نبودم، خیلی سر و سیمه بودم و وقتی برآمد کرده بودم بوی داده بودم و دستم لط خورده بود. بعد گیپس کرده به خونه رفته بودم. پدرم دید و خیلی جنگ کرد، گفت که این چیزی تو نکن. تو با کی موندست جنگ ها؟ کی بگو درو جنگ کن. بسیار خیلی گپ گفتن. نه که من میگم کوچه که در خودم خیلی باوری داشتم که یک روز نه یک روز میشود، برای که بسیاری ورزشگرای بهترین ورزشگرایی که در همین سپورت баланд чиз дастижениёи баланд гирифтагӣ ҳастанд, ҳамашон рӯафтода шудагӣ ҳастанд, ғалтидагӣ ҳастанд, не ки бо рӯафтода нашудагияну машқ карда ба қуллаҳои баланд расидагӣ ҳастанд. ва ман ҳамхе машқ карда уже результат додана сар кардам ва падарам дидану хеле хурсанд шудам. уже боваришон сахт шуд ва гуфтан хай майли, агар ҳамин чиз ту ба маъқул бошад, ҳамин чиза кардан гир дальше. وقتی که شما آخران غلبه رو به دست آوردید، چند غلبه های پی در پی شد همین سال برای شما. وقتی که ما از استوری های جونیبک مرادوف تماشا میکردیم، البته با فخر میگفتن و در یک جایش نوشتن که کی میگفت که تو روز بیعت میشوی. انا همین سخنشون بسیار عجیب بود. در حقیقت البته پدر فخر میکند وقتی که فرزندش به پیروزی های بلند میرسد. و استاد جوربک مرادوف چی میگویند نسبت فعالیت شما همچون بابا؟ همین یادم به هست وقتی که من بسیار در کوچه جنگ میکردم و درس نمیخوندم، بعد همه فقط من رو نصیحت میکردم، میگفتن که ایخی نکن، ایخی نرو، با این راه نرو. و بابای من فقط میگفتم من با که یک روز نه این بچه خیلی بچه بهترین میشد و ولی چمپیون میشد.
ва ба ҳамин суханашон ина рӯзе омад ки ҳамин чиз шуд, худо ба шукр. Ва бобоям фақат манро ҳамин чиз ба поддержка мекарданд, мегуфтанд ки ман боварӣ дорам ай ту метавонӣ. Хеле хурсанд мешудам аз пушти суханҳои бобоям ва ҳамчун барое ки ваё одами бузург ҳастанд. Ман хеле фахр мекунам ки ин набераи устод Ҷурабек Муродов ва иншаалло оянда кӯшиш мекунам ки номи ва фамилияи оилаамро паст накунаму баланд бурорам ва номи парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. офарин, молодец. офарин Тасано. ҳозир чанд сол ҳастӣ? 28 август 98 шудам. 28 август. Беҳтарин, муборак бошад 18 солагӣ. Аз ҳама ҷош хураш мактаб тамом шуд, яъне ки пурра. Мактаб тамом шуда, донишгоҳ. беҳтарин, зур. ҳозир танҳо ва танҳо тамрин барои ҳамин риштаи ки худат интихоб кардаги ҳастӣ. Инабад дар куҷо сафар дорӣ? Инабад ҳозир моҳи октябр ба Таиланд сафар кардани ҳастам. Збор барое ки мехоҳам уже моҳи ноябр ё декабр якуним дебюти худамро дар проф сар кунам дар Лигаи Октагон, чизе ки ҳама уз медонанд. Бале. Ва пушти баромадом. Ҳамин хел нақша ҳамин аст ҳозир ҳастам. ҳар як варзишгар то калтаки сахт нахӯрад, то зарбаи сахт нахӯрад, то душворӣ набинад, ӯ рӯҳану ҷисмонан боқувват шуда наметавонад, пурқудрат шуда наметавонад. ҳамин гуна ҳодисаҳоро дар ёдат оварда метавонӣ ки воқеан зарбаҳои сахт буд, як калтакҳои сахт буд, душвориҳои сахт буд? бале, дар аввалин вақти баромад мекардам дар любителски ММА ва аз бисёри мусобиқаҳом фақат бисёр бой медодам, барое ки опыт набуд ва машқ кам буд. Ва уже желанияи баромадкунӣ дар сфераи ММА любительскӣ камакак кам буд, барое ки бо фикр мекардам ки ҳозир бо мебурам бой метиҳам ва чӣ мегӯн дигаро, мегӯн ки ина бой дод бо. Ва ман тренер дорам, Хушдил Ҷафаров, профессиональный боец, ва ӯам чемпиони Осиё, чемпиони ҷаҳон, чандкарата чемпиони республика. Хеле тренери беҳтарин, хеле дар карьераи ман нақшаи калон бозӣ кардаги ҳастанд ва фақат ба ман мегуфтанд ки амин ту бояд баромад кунӣ, фикр накунӣ ки чӣ мегӯн дигаро, опыт бо як бор дигар ту ба опыт дар кор. Ва ман бисёр баромад мекардам, чӣ мусобиқае мешуд ман ҳамон мусобиқа баромад мекардам. Ман худам ММАшник ҳастам ва ба мусобиқаҳои греплинг, боевой самбо, ММА, ҷиу-ҷитсу ба ҳамон мусобиқаҳо баромад мекардаму ва хеле опити калон гирифтам ва уже аз пушти ки опитам калон шуд, машқам зиёд шуд, уже ҷои аввалро фақат гирифтанро сар кардам. Ва рости гап қариб дар ҳамаи бои худам мусобиқаҳом зарбаи сахт мехӯрам ва але рӯ шикаста намехӯрам, барое ки характер, чизе ки мо мегӯем ба эътироф, барои мо ин чиз дар аввал меистад ва мо вақте мебароем то охира ҷанг мекунем, то ғолибиятро ба даст наорем ва ғолибиятро аз ҳисоби характер мегирем. вазнбардорӣ дар то ҳам шудагӣ аст? Чанд кило партофтагӣ? 7 кило. Ваҳ. 7 кило партофтагӣ ҳастам ва ҳозир аз савое ки проф ММА гузаштастам, ҳозир боз зиёдтар 10 кило партофтан дар кор аст. ҳама чизи нағз намедидагим ҳамин спорт ба ин весагонка, барое ки ҳиччи намехӯрӣ, фақат гушна, ташна, фақат машқ, фақат азоб. ҳамин вақт ба боз дар пешат одамо ана ин чизи ба мазаям ин гуфта хӯра нагаранд тамоман. бо ҳамин безебиш дар чи аст, вақти мебиёи хона халденика мекушоӣ, ҳичи нест, ҳамин вақте ки диета сар мекунӣ уже бедрои халденик пур. беҳтарин. сабру тоқат дам лозим будааст барои варзишгар. бисёр дар ин вақт танҳо ва танҳо рӯҳан ту бисёр боқувват шудан дар кор аст. ҳозир бисёриҳо мисол дар ҳамон ҷангҳои ту Камил Каратеро ҳамроҳи ту дида истоданд. Он нафар чӣ нақш доранд барои карьераи ту? Камил Карате старший брат,
балечик Да, он старший брат со мной. Хеле дусти беҳтарин аст ака Камил. Ранги ака, ранги дуст. ҳамуно манро дар лигаи Актагон гуфтанд биё ҳаминҷа базан, ман туя вай мекунам, ёрдам метиҳам ба ту, катиб мешам. хеле миннатдор ҳастам ба акаи Камил барои ҳамин шанси додагӣ ки манро пеш бурданд ҳамин соҳаба. ва ният дорам ки ранги акаи Камил хайп Тоҷикистон ба пеш. беҳтарин танҳо дӯстӣ, лекин дар тармим ҳамхи маслиҳат чӣ? яъне бародар ҳамхи маслиҳат дода роҳнамоӣ карда меистанд. беҳтарин. яке аз муҳорибаҳои ту ки оммавӣ шуд, тамоми рӯзноманигорон таваҷҷӯҳ карданд, ин дар Амрико буд. чӣ хел ба Амрико роҳ ёфтӣ? онҷо чӣ хел баргузор гардид ва баъдан ба чӣ дастовар ноил шудӣ дар онҷо? дар Амрико мо бо падар маслиҳат карда будем ки ман падарро фақат мегуфтам ки мехоҳам ба онҷо равам ва падар туғрӣ кардан, роӣ кардан ва падарам бо ҳамроҳи ман буданд. ҳамон якум мусобиқае ки ман баромад кардам, ёдам ваҳай падарам омадану саперники манро диданд ки аз ман 10 сол калон аст, ану тушаш ба қувват аст. гуфтанд ки бачаам хай биромадӣ, агар бой додӣ ҳеҷ гап не, рӯ афтода нашав. ман нигоҳ кардаму гуфтам падар, гуфтам ман ҳозир мебурам ин саперника лахт мекунам. ёдам баҳай нури аллоҳ наи ҷонибек муродов тарзиз додам. боваришон набуд ки ман саперники худамро мезанам ва буромада будам дар пеши падар ва шикаст дода будам рақибамро ва хеле хурсанд будам ки дар пеши падар тавонистам ғолибиятро ба даст орам ва беҳтарин. хурсандии падарро ҳамчун дида бо мотиватсия калон шуд ва дар ҳамонҷо таи ним сол машқ кардам бо ҳамроҳи акаи Магнат Мухтор ва як бародари наздики ман ҳастанд. ба онҳо хеле миннатдор ки ҳамонҷа ба ман ба яъне ҷои истгоҳ, ҷои машқи манро туғрӣ карданд ва бароям роли калон боз карданд дар Амрико барои победаому, барои машқам. беҳтарин. дар оянда боз мерӣ? дар оянда план ҳай. ҳозир баъди проф дебютам мехоҳам як баъди 3-4 бой уже кати рекорд бо Амрико равона шавам ва уверен ҳастам ки бо рекорди 4-5-0 меравам ва худо хоҳад дар синни соли 22-23 солагиам уже дар UFC ҷанг мекунам. идеали асосии ту ки ҳастанд ки махсусан кӯшиш мекунӣ? шояд вай ҷаҳонӣ бошад, шояд аз худи кишварамон бошад. ба ки бештар ҳавас мекунӣ? рости гап якум бор ман ҳамин ММА-ро аз пушти Конор шинохта карда будам, Конор Макгрегор. ман ба хеле маъқул буд. баъдан дилат монд. чхелай гап мезанад, чхел ваҷоҳат нишон медиҳад. хеле интересни буд тамошо кардан. яъне ки ту аввал мухлиси Конор будӣ? Конор будам. баъд чхел ки оста калон шудем, камакак уже Конор неу бисёртар ба Ислам Махачев, Хамза Чимаев бисёртар мухлисӣ карда истодусем, барое ки мишления ваё ман дар чӣ поддержка мекунам, дар дисциплинашон, барое ки машқ мекунанд саҳар бегаҳ, фикри ягон чиз дига ба нестанд. яъне ваё ба ҳамаи спортсменон нишон медиҳанд дисциплинаро. Конор масъалаи шоу бизнес ба нағз ба эътисои ҳозира дар масъалае ки ман гуфтам дисциплина дар кори худашон бештар. аз Тоҷикистон чӣ? ба киҳо, ба кадом размкорони мо бештар ту ҳавас мекунӣ ё ки мисол корашонро меомӯзӣ? дар Тоҷикистон акаи Муҳаммад Наимов, акаи Муин Ғафуров, Нурулло Алиев ба эътисои беҳтарин намуноро дида мехоҳам ки ҳозир 4 тоҷик ҳари дар UFC. иншааллоҳ кӯшиш мекунем ки панҷумаш шавем. беҳтарин. ва
акаи муҳаммад ва акаи муин ин ҳама акаҳои наздик бо ҳамроҳи акаи муҳаммад дар Озербайҷон будем. Бой доштанд, дар бояшон ғолиб баромаданд. Бо акаи муин машқ мекардем дар Амрико, дар зали синдикейт ва ба ҳамуно бисёртар. бисёриҳо барои он ки танашон инқадар озори сахт набинад, мисол устухонҳо баъзе чизҳоро махсан худашон мегиранд, махсан устухони гӯштро мегиранд, биниро махсан оператсия мекунанд, ё ки қариб ки зиёд ҷоҳошон шикастагӣ аст. Дар то чӣ хел шудагӣ аст? дуруд шунавандаҳои азиз, шумо ба хайр бошад. Умедворам ки ҳамроҳи мо ҳастед. Сегодня я дежурная по ҳавои городу. баҳорӣ, ҳавои ман рости гап хайрат фақат гӯшам шикастагӣ аст. Шикастагӣ буд? Дар Амрико шикаст. Аз ҳисобе ки бисёр мусобиқа баромад мекунам, амхе шуд гӯштин гириба шикаст. Хай бо байцо худашон медонам. Бо хиёл накунед. Ҳамин бисёр бачаҳо да гуфтанием ки бачаҳо гӯшотона нашканед. Ягон зеб надора бешухӣ. Бисёритон меред бешканед гӯшотона, ҳеҷ чизи гарени безебай. Ва ҷанга натони гӯши шикастагӣ чӣ дар кор. Барои ҳамин бисёри бачаҳо мебинам дар ҳамин Инстаграм меравам пулкати ё ки гӯшошона мешканану ё ки худашон мешкананд. Чизи дар кор нест. Ҳамин бисёри бачаҳои ёш да мегӯм, ягон зеб наметашимода. Ташаккур зиёд, саломат бошӣ. Инҷо Сироҷиддин навиштаанд: ассалому алайкум акаи меҳрубон, ба нури Аллоҳ пешравӣ мехоҳем, ҳамеша сиҳату саломат бошӣ. Братишка гуфтанд ташаккури зиёд, саломат бошед. Инҷо 9 якчандто 9 инҷо номашон навишта нашудааст. Дигар шунавандаи азизи меҳрубонамон гуфтанд ки нури Аллоҳро мешиносам, бисёр бачаи боодоб аст, салом алейкаш хеле хуб аст, бо аҳли бачаҳо ман муҳит бисёр муносибати хуб дорад, барояш пешравӣ мехоҳам. Ҳатто дар ёд дорам ки дар синни хурдсолияш нигоҳ накарда ӯ зиёрати хонаи худо кардааст. Бисёр бачаи боақл, зирак, аз суханронияш маълум аст. Пешравита мехоҳам нури Аллоҳҷон, ҳамеша дуогаят ҳастем. Гуфтанд саломат боше. Чанд сола будем ки рафтем ба хонаи муқаддаси худованд? 15 сола будам. синфи ҳафт меша? ҳашт қариб. беҳтарин, хеле олӣ. Дигар шумадаи азизи меҳрубонамон инҷо Фирӯз навиштанд: ассалому алайкум, нури Аллоҳ, аз Кӯлоб бароят салом мегӯем. мо ҳамеша бо туем, шери нари тоҷик гуфтанд. Ваҳ, саломат бошед, ташаккури зиёд. Наргиза навиштанд: ассалому алайкум, нури Аллоҳ бисёр ба ҷонибек Муродов монандӣ дорад. Инро худаш ҳам медонад? Гуфтанд. Албатта худаш медонад. бисёро мегӯянд ин суханро ки ба падарам бисёр одамо мегӯянд ки ба падар монандӣ дорӣ. Ва ман як суратҳои ёшии падари худамро мебинам, ҳақиқатан хеле монанд ҳастем. Сахт монанда? Сахт монанда. ҳамин микрофонда гиро ҷои тӯй барафтан. бисёро мебинам хиёл мекунанд ки ман ҷонибек Муродов. Амра гузей содам. Амра мегӯфт ягон рӯз падарам касал бошанд, айтанаш канцер рафтанам мешардам ҷея. Айнака зада. Лайлои ман гуфтам. Хуб, беҳтарин. Як то суруд хонед кана я бор? Камтарак? Кадом суруди падаратонро дӯст медоред худатон? Суруди падарам бештар писанд аст ба худи шумо? Ман ба бисёр сурудҳояшонро гӯш мекунед охир? Конечно. Суруди ҷон дӯстон, Кати Валиҷон ай бораи дӯстӣ хондагӣ хеле суруди ҷон дӯстон, лекин бисёр суруди машҳури ҷаҳонӣ шуд. ҳатто дар Федератсияи Русия як гурӯҳ омада дар чорабинӣ ҷон дӯстонро хонданд. Нигинам. Хай ман намедонам ба одамо чӣ хеле ки ба ман ҳамаи сурудҳои падарам маъқул аст. чӣ хеле ки бошад набошад, любой сурудашон ман бо маъқул аст. хел даруни дил биам замзама намекунед?
як мошин ва вақти ҳай кардан ё ки ягон вайба мемонем ҳам хеле мехонем дуруни мошин ва не китоби хеле на публику хонем хеле нест барои ки агар одамо шунаванд фикрам дигар гӯш кардан намешаванд. дар як мусоҳиба ҷонибек муродов гуфтанд ки шӯхӣ карда гуфтанд ки махсусан нуриалло он қадар калон шуда рафтааст ки баъзан агар дада дагар дада наго акогӯ мегӯяд. амиқас шӯхӣ мекунед бо падар озод суҳбат мекунед чӣ хел? мо бо падар дӯст ҳастем. Бисёриҳо ҳайрон мешаванд мебинанд ки ман уже бачи калон аз падаратон ҳам қаддатон баланд дар назди падар. бисёриҳо фикр мекунанд ки ман додар ҳастам, лекин вақте ки мефаҳманд ки фарзанд хеле ҳайрон мешаванд чӣ дар ҳақиқат синни соли ёш фарзанди калон ва наоборот хеле хурсанд ҳастам ки бо падарам ранги дӯст бо ҳамроҳаш дар нисбати ҳар чӣ гап зада метавонем. нақшҳои худам ҳамин айман ҳай ки оянда ман чӣ кор кардани ҳастам бо падарам мекашем ва падарам манба хеле ёрдам дода истодаанд. масъалаи ҳамин ягон ҷо рафтан, ягон ҷо баромад кардан, падарам модарам хеле маро поддержка мекунанд дар ҳамин чиз соҳа ва ман хеле хурсанд ҳастам ки ё ҳамин чизе ки ман кардосам аз ҳамин чиз розӣ ҳастанд. рости гап хеле вай мешаванд, хеле тревожнӣ мешаванд вақте ман ба мусобиқа баромад мекунаму. шумо аллакай опитатон махсусан таҷрибатон калон шуда истодааст, аллакай тарсҳо як тараф шуда истодаасту аз шумо ҳам падаратон зиёдтар тарсида истодана? ман кадом мусобиқае ки набурам ман аз худам уверенӣ ҳастам, барое ки дар зал бисёр машқ вақте мекунӣ, вақте бисёр мусобиқа баромад мекунӣ, ту уже аз худат хеле бисёр боварӣ пайдо мекунӣ ва падарам бисёр вай мекунам, фикр мекунам, метарсам ва ман фақат падарамро нигоҳ мекунам, мегӯм падар ғамша нахӯр, ман мебурам озӣ ҳамаш 100% мешавад. саломат бошед. ҷонибек муродов ҳам дар мусоҳибаи худ қайд кардан ва умуман тамоми бисёри нафароне ки мухлиси падари шумо ҳастанд, умуман ё ки худи шуморо мешиносанд, медонанд ки шумо фарзанди нахустини ҷонибек муродов аз оилаи якумашон ҳастед. яъне ки худи ҷонибек муродов гуфтанд ки нуриаллоҳ дар дасти модараш ба камол мерасад гуфтанд. лекин мана бисёриҳо мо дар ҳаёт мебинем вақте ки падар модар ҷудо зиндагӣ мекунанд, бисёриҳо намегузоранд ки падар писарашро бинад ё писар падарашро бинад. аз ин ҷиҳат дар шумо чӣ хел аст? Не, дар оилаи мо ай вақташ хеле чиз набуд. ман бо ҳамроҳи модарам хуб ҳастам, бо ҳамроҳи падарам аз ҳамон хурдсолим ва ман хеле феъли вайро надоштам ки бо падарам ганда бошам ё бо модарам ганда бошам. ман ҳардушонро хеле дӯст медорам, хеле ва ё ҳам манро дӯст медоранд. хеле ҳамин чизҳое ки ман машқ мекунам, поддержка мекунам. мо ҳам ба падарам кати ман нағз ҳастам, модарам кати нағз ҳастам ва яъне ки шумо бемалол хонаи падаратон рафта мебиед, ба ғайр аз оне ки гапзано мекунеду суҳбат мекунед, бемалол хонаи бобоятон ҳам рафта омода мегиред. ин ай вақташ ҳам хеле бемалол ҳамин чиз буд. мо ба ай вақташ хеле чиз набуд, штоби модарам ё падарам гуфт ки унҷа нарав хе накун. мо ҳамин ҳеҷ вақт хеле гап набуда. шуморо ман намекардам. шумо хостаги вақтатон меравед. беҳтарин. ҳамсари падаратон бо шумо чӣ гуна муносибат дорад? ҳамсари падарам бо ман беҳтарин муносибат доранд. мо ҳардумо беҳтарин дӯст ҳастем ва ё ҳам манро хеле поддержка мекунанд дар соҳаи ман, мотиватсия додагӣ бисёр ҳастанд. беҳтарин. мо дӯсти сахт ҳастем бо ваё. ҳозир ба фикрам додаракатон хоҳаракатон ҳам ҳастанд? нуриддин ва зулайхо самиалло бо ҳаю бо майдачия ва зулола. беҳтарин. онҳоро доимо хабар гирифта меистед? бале, ва як хун. яъне ки модаратон ҳеҷ гоҳ намегӯянд ки нарав, гап назан ё хел монеагӣ наштааст аз ҷониби модари худатон? Не, хеле чиз вообще нест. мо ба
модари ман хеле дӯст медорад додарои манро. Фақат мегӯд рав, бин, муносибат кун. Яъне оилимо ба ин хеле чиз ай вақташ набуд ва худо хоҳад иншаалло намешавад. یعنی که شما از اولی همون دوره کودکیتون این خیلی یگان مهری پدر مهری مادر این خیلی چیز دور بودنش احساس نمیکردید از اول بود هم خیلی аз аввал буд. بهترین است من مثال زادروزی پدرتون میشود اولین شده رفته شما تبریک میکنید یا که زادروزی مادرتون میشود اولین شده شما در برشون هستید و امروز زندگیتون یعنی که هم در خانه پدرتون هم در خانه مادرتون ҳам хеле نیلوفر نوشتن السلام علیکم اکای مهربان سلامت باشید نوری الله رو دعوت کردید بسیار خوشحال گردیدیم من مخلصشون هستم پرسید که دوست داشته دارند گفتند расти гап ози вақти ин чиз нест барои ки در مکتب نبود در وقتی مکتب خانی میشود کو خیال میکنم любой бача дӯст дошта дошт не ки ҳозир цели мо ин амин спорт мма ба ин чизо хеле халал мерасонам барои ҳамин мо фикри ин чиз ба нестем ва фақат фикри машқ ба ҳозира خیلی که دوست داشتتون شو کرده روند ягота дигаша биёбем хаҳиш кардам خانگاه نمیگن بیا کلینگ نه не хонагиҳо ҳоли саросема намекунам манам ҳоли саросема не ман мехоҳам худам вақте ки уже ба даст меорам уже худам аз пули худам мошин мехарам хона мехарам худам уже худама нигоҳ карда тонистам уже баъд ҳамон вақт мехоҳам зан гирам штоби на занам на худам аз ҳеҷ ка вай набошем محتاج نباشید نیاز نداشته باشید خودتون مستقل باشید بهترین همین از ای وقتش نمیدونم ам хеле мехостам ки худам ҳама чиз ба даст орам мотиватсиям хеле буд зур барои ки бо вақте ки ҳама чиз худат ба даст меорӣ бо маззаш дигар маззаш дигар хел хуб беҳтарин албатта инҷо мо конкурс эълон намекунем дӯстони азизи дили дида ҳоло барои нуриалло ҳоло вақт будааст ва мумкин шумо орзу кунед ки нуриалло домоти шумо бошад нуриалло наздики шумо бошад харинди шумо бошад ҳоло вақт аст монед ин бача хонад таҳсил кунад боз риштаи интихоб карданашро идома диҳад дар варзиш муваффақ гардад ана камарбандҳо медалҳо боз зиёд шавад ва баъдан тӯй мекунем албатта медалҳо камарбандҳо хел бастагӣ тӯй мешавад албатта барои се чиз барои падарат ташаккур гӯй ба рӯи кадом корҳо ташаккур мегуфтӣ якумаш ташаккур мегӯям барои воспитания дуюмаш барои то што вақте ки моро бо вай калон карда ҳастам ки мо ҳама чиз доштем яъне гушна ва вай калон нашудем сеюм барои поддержка ки бо ман ҳамчун ранги дӯст ҳастам ва ман метавонам бо ҳамроҳи падарам ба масъалаи ҳама чӣ гап занам ҳамхе бо мисли модарамро раҳмат барои ҳамаш хеле хурсанд ҳастам ки аз ҳамхели падару модар таваллуд шудагӣ ҳастам ки любое время манро поддержка мекунану ва ман метавонам вақтҳои қиндии худам ба ҳамно муроҷиат кунам дар ҳамон ҳолат албатта падар модар заҳмат мекашад маҳз ба хотири фарзанд ва имрӯз фикр мекунам ки ту аллакай худатро сохта истодаӣ ифтихори падар модар на танҳо падар модар ифтихори миллат шуда истодаӣ аллакай бисёр ҷавонон аз паси ту ҳаракат карда истодаанд ва кӯшиш карда истодаанд ки монанди ту амин роҳҳое ки тай карда бошанд ва албатта барои ту осон набуд лекин ту намедонам ҳоли чанд фоизаш барасидӣ лекин ба муваффақиятҳои баланд расида тавонистӣ боварӣ дорам ки ояндааш ҳам хеле бузург мешавад хуб се раҳмати ту барои модарат махсусан барои чиҳо ташаккур мегуфтӣ модарам барои рости гап модар 100 чизам гӯӣ кам барои раҳмат барое ки модар чӣ ки мо медонем на танҳо модари ман модари ҳама
چه فرزندی خودشون رو دوست می‌دارن، چه دوستداری میکنن. من رحمت میگم برای مادرم، برای همه چی، برای دوستداری که چه کی من کلام کردن و چه کی من رو پادرشگاه میکردن و چه کی با مثل من کتی من بودن و میگم که همین برای مادر صد چیزم گویی کم میشود. نه تنها من اگر این بگم برای همه، برای که چه کی ما میدونیم مادر فرزندش رو با دیگه خیلی نقص ببینند و دیگه خیلی دوستداری میکنن. برای مادرت ارکه هستی تو خودت لکی میبینم ارکه نمیتوبی و ارکه داره تو لکی خانه ارکه من با مثل پدرم با مثل مادر بسیار. چونکه در همه طرفه مثال استاد جوربک مرادوف هم دائما بسیار یک انسانی شیرین گفتار، بسیار یک انسانی بزرگدل هستند. نه تنها تو رو بلکه دیگران رو هم ارکه میکنم. من برای همین گفته ایستادم که برای اهل خانه ارکه هستی ولی ارکه نمیتوبی. اگر ارکه میبودی اینقدر مشق رو از کجا پسی سر کرده میتوانستی؟ پدرم حیران میشن، میگم که تو خود تنبل هستی چه تو با مشق میروی مشق میکنی. من میگم خیلی что-то умею. بهترین زبان من چند مصاحبه های تو رو دیدم، زبان های خارجی آزاد صحبت میکنی، مثل زبان روسی رو، زبان انگلیسی رو. چقدر مختلف هستی؟ اگر که تنبل باشه این زبان ها رو آموخته نمیشود. زبان روسی از خوردیم، در صدی که روسی میخوندم و زبان انگلیسی رو من در مکتب انگلیسی میخوندم. راستی گپ اونقدر درس خوش نداشتم، اونقدر درس نغز نمیدم، نه که از حسابی که همه انگلیسی گپ میزدن، معلم‌ها انگلیسی گپ میزدن و میخواستن که من هم انگلیسی گپ زدم. وقتی که من کتشون تاجیکی گپ میزدم من رو گوش نمیکردن، کتیم صحبت نمیکردن، میگفتن که کوشش کن انگلیسی کتی همین چیزا پرس، انگلیسی کتی گپ زن. و از حسابی که امریکا با نیم سال زندگی کردم و بیشتر گپ زدم با انگلیسی من خیلی بهتر شدن گرفت و خیلی با وای رفتم، با ایلوگی انگلیسی رفتم و حاضرش به نغز گپ زده میتوانم و در امریکا چیزی که میخواستگی خودم رو از لوبای امریکایی پرسیده میتوانم و حساب خودم رو یافته میتوانم در اونجا. بهترین. آخرین سوال من همین است، در آینده مقصد نقشه ها چگونه است؟ حاضر نقشه همین چه که من گفتم لیگ اکتاگون میخوام پاییس اکتاگون رو گیرم و بعدی که پاییس اکتاگون رو گرفتم با یو اف سی حرکت کنم، بعد کمربندی یو اف سی رو به دست آورم، سری مادر و پدر خودم رو بلند بردارم، ملت خودم رو بلند بردارم، چه که مثلی از پشتی حبیب داغستان رو شناختند، از پشتی کانر ایرلندیا شناختند، با مثل نوری الله تاجیکا شناسند و در همه جا پرچم خودم رو میخوام بردارم و میخوام که همه ورزشگرای تاجیکی که هستند مشق میکنن و رنگی من هم خیلی سل دارن برای وایو رها شده شون و وایو هم تونن هم خیلی در مثل من با راهی من روان و به قله‌های بلند رسن. آفرین. دوستانی عزیز دیده آفرین ها میخوانیم با نوری الله مرادوف که پیش از همه اندیشه سازنده دارد و در رشته خیلی دشواری ورزش محاربه آمیخته دائما پیوسته ترمیم میکند. مقصدهای کلان دارد نوبسته از آن که این مشکل است و قدم های استوار گذاشته ایستاده است، برایش همیشگی پیشروی ها را خواهان هستیم. نوری الله بار دیگر خوش آمده، موفقیت و یارت باشد. بعدی دستاوردها البته 3 نقطه میگذاریم در این صحبت، با صحبت های ما ادامه مییابد. دوستان با آسیا پلیس باشید. با نوری الله موفقیت ها طلب داریم.